дар пойтахти кишвари Қирғизистон шаҳри Бишкек нишасти матбуотии марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё 2023 дар гурӯҳи F баргузор гардид. дар нишаст ба суолҳои хабарнигорон сармураббиёни тим ва сарбонон ҷавоб гуфтанд. Сармураббии ҷадиди мунтахаби футболи Тоҷикистон мутахассиси хорватӣ Петр Сек аз тайёриҳои хуби тими миллӣ гуфта, қайд намуд, ки набудани лидери асосии тим Алишер Ҷалилов ва ҳимоятгари канории тим Табриз Давлатмир ба даста таъсири бад нахоҳад расонд ва ман аз ҳайати дар ҳоли ҳозир доштам хеле розӣ мебошам. Сарбони тими миллии кишвар Аҳтам Назаров аз тайёриҳои хубашон дар Дубай гуфт. мутахассиси олмонии тими Мянма Антуан Хей дар нишаст аз шиносоии хуби бозии ҳарифонаш ёдовар шуд. Махсусан зикр кард, ки дар чанд соли охир бо тими миллии Тоҷикистон вохӯриҳо доир кардем ва тавонистем пирӯзӣ ҳам ба даст биёрем. Такаюки Нисигая сармураббии навтаиншудаи ҷопонии тими миллии Сингапур ёдовар шуд, ки то ба Бишкек омадан мо якчанд бозиҳои дӯстона доир намуда натиҷаҳои хуб ва қаноатбахшро соҳиб шудем ва тайёрии тим барои ин мусобиқа хеле ҷиддӣ мебошад. Александр Крестини сармураббии тими миллии Қирғизистон аз чанд мушкилиҳои ҷойдоштаи тим гуфт ва қайд намуд, ки тайёриҳои тим дар сатҳи зарурӣ доир нашудаанд. Ҳамчунин зикр кард, ки дар гурӯҳи мазкур рақиби асосии мо мунтахаби Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва бозӣ бо Тоҷикистон фикр мекунам ҳал конанда хоҳад буд. баръакси сармураббӣ Валерий Кичин сарбони тими миллии Қирғизистон аз омодагии ҷиддии даста гуфт. Қайд бояд намуд, ки пагоҳ 8 июн рақобатҳои марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё 2023 шурӯъ мешаванд ва дар гурӯҳи F аввалин шуда Тоҷикистон бо Мянма ва Қирғизистон бо Сингапур рақобат мекунад. Рақобатҳо дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Бишкек доир мешаванд.